Эй, бачаи шаб хел худ ки сағраи лақлақиём. Ассалому алайкум, бародарои ма, апа, хувараку, ҳама каса созак, хубаки, ҷамаки, гардаки, кулулаак, реждакем. Бай, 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 бародарои азиз, кадоми хонаи фурӯшӣ дора, гуфти гапҳо, ягон гову гусалаи фурӯшӣ дора, барои мо канали мо да муроҷиат кунем. Мо барои шумо рафта бо нархи дилхоҳ хизмат мекунем. Бародарои ма, инабу бисёри подписчико навиштан, мақсад смс шапак кардан, бовар ки дига намедонам ба комаш барасам. Як хонаи дига арзони, баъд хона шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи инами Грамзавод, инами дом я 50 чанд квадрат. Рости гап, хидмат надидамш, оли светош гирён нест. Бародарои ма, дар ҳамин канали ма вақт тамошо мекунед, подписать кунед, лайк, коммент кунед, ки дуфаи дига хона дар кортон мешава, мембрена гуфтана намеёвем. Бачаҳои ша, майда майда мерем, хонара мерем, ки хонара дар Грамзавод чошта кардагием. Нархи лаблабу, нархи гелос, олумулу, инами шафтолуву сливаш кардагием. И хеле чизо фақат канали Сағраи Лақлақӣ дай. Бачаҳои ша, гарени ҷо ҷои зури бадай фарқбой бача ҳами ҷай, бовар ки инами шафтолу, олмолу. Ай, бачаҳои ша, инами подъездш инами мерем, ина бо мебинем. Ина, бачаҳои ша, подъездш дадар омадем. Нигоҳ кунем, ки гарени бадай срокрониш меган, чӣ меганам, хеле бадай. Хулоса, гарени бадай, нигоҳ кунед. Мара фонарита, бай, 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 калидорчаша нигоҳ ки люстреш беги беги. Ай, вақто нигоҳ, полный ремонтои замонави қате. Нархша медонед чанд сум? Барои шумо, подписчико, мондагием. Нарха нигоҳ кунед, ҳайрон мешавед, хиёл мекунед, ки ягон шӯхия. Шӯхӣ нестай, и барои шумо ҳай бах, и Сағраи Лақлақия, ки барои шумо хеле хонаи арзон мемона. Нархи шӯхӣ нест, нархаш бепул ай. Ин ҳами чошта чӣ бепул мешава? Миёи, ҳамин чанд мидорӣ, мети, мегирӣ, тамом, хеле гап нест. Як хона даромадем, ина ай баня шеи, бовар ки пул надорам, агар хидо мехармиш. Девонаи бад бадай. Ина куни гарнитуриш полный замонавӣ ремонт, бачаюча дихонага. И хонара калонӣ шави, бачаюча, бовар ки ремонт чӣ хел қапул мешава. Аки нарха нигоҳ кунед, ба хотири лайкотуна, бачаюча, биза лайкада, нарха бугумадака, подписатам ки дуфаи дига мембрия гуфтана хона намеёвӣ. Хулоса, яга баги багия, нарха нигоҳ кунед, ки барои шумо чанд смин. Бачаюча, ябора ҳоҷатхонашанам бинен, ина ба маззаи баги багия. Нарха нигоҳ кунед, чӯча, дар номтон ҷо медонед чанд сумай? 280 000, э, 280 000. Сексияра каги мурра бигӣ, пула бигӣ, салафани тангин бидав, бидав, ки спеч намекунӣ. 280 000. Бо медонед чӣ гапай? Ай номи канали Сағраи Лақлақӣ боя ба маззаи дига арзон мешава. 280 000, э, бачаюча, и 280 000 да ия ремонтш мекунӣ ё ки мехариш? И суми ремонт шами сум бисёр мешава. Бачаюча, боқӣ дар панои худо. Э, бачаюча, бихе худ ки рӯз шид, бихе ки навбати пиёда сар шид. Бачаюча, Сағраи Лақлақиюм. Бародарои мо, апа, хоҳараку, ҳама каса хуш омаден ба канали Сағраи Лақлақӣ. Инак як хонаи зебои мо дар Гипрозем, дар маҳаллаи Гипрозем тайёр шид. Хона шаҳри Душанбе, поёни Гипрозем, маҳаллаи Қаҳрамон. И хона ранги хонаи пешинамондагӣ май. Бачаюча, кадоми навори маро тамошо мекунад, будурен, подписатам кунен, даруни сайтам будурен, навор пуррагӣ хати мондагие, будурен, тамошош кунен. Чор дар хона бо нархи гусала савдо, тайлоқ савдо, лаблабу, чоштак. Ина, бачаюча.